тарбиятгирандагони кӯдакистони рақами 35-уми шаҳри Хуҷанд ба номи 30-солагии истиқлолият бахшида ба рӯйдодҳои муҳими таърихӣ иҷлосаи 16-уми шӯрои олии ҷумҳурии Тоҷикистон маҳфили идонаро таҳти унвони «Офтоби анҷуман ва фуруғи саодати миллат» баргузор намуданд. дар маҳфил шеъру гуфторҳо дар бораи иҷлосия пешвои миллат, ватан, сарзамин, рамзҳои давлатӣ ва муқаддасоти миллӣ аз ҷониби тарбиятгирандагони муассисаи таълимӣ пешниҳод гардида, ҳамзамон суруду рақсҳои мавзун иҷро карда шуд. намояндагони шӯъбаи маърифи шаҳри Хуҷанд ва маъмурияти муассисаи томактабии рақами 35 ба сатҳи чорабинӣ баҳои баланд дода, баргузор намудани онро дар тарбияи худшиносии миллӣ ва хештаншиносии кӯдакон муҳим арзёбӣ намуданд. таъкид шуд ки рӯзҳои босаодату истиқлолу озодӣ ва бузургтарин дастоварди ин давра сулҳу оромӣ, суботи сиёсӣ ва ваҳдати миллӣ ба мардуми шарифи Тоҷикистон ба осонӣ муяссар нашудааст. ноил шудан ба ҳамаин дастовардҳо таҳти роҳбарии пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва хоҳишу талошаи мардуми тоҷик бо ҷонибдорӣ аз сиёсати роҳбари давлату ҳукумати кишвар рӯи кор омадааст. иҷлосаи 16-уми шӯрои олии Тоҷикистон ки баъдан тақдирсоз унвон гирифт, аҳамияти таърихӣ дошта барои пойдории сулҳу субот ва таҳкими ҳокимияти конститутсионӣ дар мамлакат саҳми муносиб гузошт. давра ба давра миллати тоҷик соҳиби конститутсия ва парламенти касбии худ гардид ва дар асоси моддаву бобҳои бахтномаи миллат мардум роҳ ба сӯи фатҳу кушоишро пеш гирифтанд.